салом дӯстон, мехоҳед орзуятон ба ҳақиқат табдил ёбад? пас маро бо диққат гӯш кунед. Якумин, муайян кунед ки чӣ қадар пул мехоҳед дошта бошед. Кам аст ки агар ки шумо гӯед ман мехоҳам пули зиёде дошта бошам. Пул ҳисоби муайянро дӯст медорад. Ин сухани оддӣ нест, ҳақиқат аст. Шумо рақами муайянеро ки бояд донед ки аз пули калон то 1 танга. дуюмин, муайян кунед ки нархеро ки омода ҳастед сарф кунед барои ба даст овардани он миқдор пуле ки шумо мехоҳед. сеюмин, муҳлати аниқро муайян кунед. ҳатто гузаштаро чӣ қадар вақт ба худатон медиҳед то ин ки пули мехостагиатонро соҳиб шавед. чорумин, нақшаи дақиқеро табдил диҳед. нақшаҳое ки шуморо ба мақсадатон мерасонад ва ҳангоме ки шумо омода мешавед қадам ба қадам ба пайи иҷро кардани нақшаҳои худ мешавед. панҷум, ҳамаи ин қоидаҳоро дар як ибора ҷой дода дар дафтари хотираатон нависед. мисол рақам, миқдори пуле ки шумо мехоҳед ба даст овардан, муҳлате ки дар пеши худ мегузаронед барои ба даст овардани ин пулҳо, нақшае ки ба воситаи ин мехоҳед ин пулҳоро соҳиб шудан. шашум, ин ибораро дар як рӯз 2 маротиба бо овози баланд бихонед. саҳар ҳангоми аз хоб хестан, бегоҳ пеш аз хоб рафтан. дар вақти хондан шумо тасаввур кунед, ҳис кунед ва бовар кунед ки аллакай шумо ин пулҳоро соҳиб ҳастед. пайваста иҷро кардани ин қоидаҳо хеле муҳим аст. аз ҳама муҳимтар қонуни шашум ба ҳисоб меравад. барои он ки ҳангоми худро пулдор тасаввур мекунед, ҳис мекунед ки шумо бой ҳастед, шумо ташаккул меёбед ва сидқан қувва мегиред ва ин шуморо ҷалб мекунад ба сӯи пулҳои мехостагиатон. мақсад дар он аст ки боварӣ дошта бошед. шумо рӯзе соҳиб мешавед он миқдор пуле ки шумо хоста будед. шумо аллакай ягон қоидаи инро истифода бурда бошед, дар комментария нависед. ин буд 6 қоидаи асосии бойшавӣ. хайр, боқӣ сарбаланд бошед дӯстони азиз. азиз Матив Тиҷи, хушомадед.